ширкати филмофарии Universal Pictures наворбардории қисмати нави филми муҳорибавии шоҳи ақрабҳоро шурӯъ намуд. Аввалин бор ин филм соли 2002 дар кори коргардонии Чак Рассел ва бо ҳунарнамоии Дуэйн Ҷонсон рӯи экранҳои синемо омада буд. Дар қисмати нави филм бошад ҳунарманд Дэнни Гарсия ба ҷои Дуэйн Ҷонсон нақши асосиро иҷро менамояд. Филм аз 5 қисмат иборат буда, қисмати аввал соли 2002, қисмати дуюм соли 2008, қисмати сеюм соли 2012, қисмати чорум соли 2014 ва қисмати панҷум соли 2018 рӯи экранҳои синемо омада буд, ки ҳар яке бо сабки махсус ва бо коргардонии коргардонҳои маъруф таҳия гардидаанд. Бояд гуфт, ки ҳунарманд Дуэйн Ҷонсон танҳо дар қисмати аввал нақш офаридааст. хати сюжаи филм дар бораи ҷанговари тавоно ва пурқудрат Мемнон қисса мекунад. Мемнон тасмим дорад тамоми мардуме, ки дар биёбон умр ба сар мебаранд, ғуломи худ кунад. Филми «Шоҳи ақрабҳо» пас аз намоишаш натиҷаи хуб нишон дода ба буҷааш $164 миллион ворид кард. ёдовар бояд шуд, ки қаҳрамони асосӣ Дуэйн Ҷонсон соли ҷорӣ аз ҳама сердаромадтарин қаҳрамони Голливуд гардида буд. Ин ҳунарманд дар 189 филмҳои гуногуни жанр нақш офарида, соҳиби чандин ҷоизаҳои синемоӣ низ гардидааст. тибқи иттилои сомонаҳои иҷтимоӣ, иҷрокунандаи нақши асосии филми «Дэдпул 3» Райан Рейнолдс мехоҳад ҳунарманди маъруф Дуэйн Ҷонсонро ба филми мазкур даъват кунад. гуфта мешавад, ки Дуэйн Ҷонсон аллакай дар бораи иштироки эҳтимолӣ дар филм бо ширкати филмофарии Marvel, ки кайҳо боз мехоҳад бо Райан Рейнолдс ҳамкорӣ кунад, суҳбат кардааст. дар филм вай ба кадом нақш роҳ меёбад, айни ҳол ягон маълумот дастрас нест. инчунин дар назар аст, ки дар филм ҳунарманд Хью Ҷекман низ нақш биёфарад. қайд кардан ба маврид аст, ки филми мазкурро ширкати филмофарии Marvel бар уҳда дошта, наворбардории филм дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико айни ҳол ҷараён дорад.